қарор дорад пас аз 4 рақобат ва дастаи Саравшан бошад дар ҷои 11 аст, ҳамчунин пас аз 4 бозӣ ва шурӯъ шуд акнун бозии дастаҳои Барқчиёви Саравшан аз маркази майдон. инҷо зарбаи Абдуфаттоҳ додзода ҳуҷуми навбатӣ дар иҷрои футболбозони Саравшан. дарвозабон ба пеш омад. Куае Готсон иштибоҳ кард ва ҳисоб акнун кушода мешавад. шогирдони иштибоҳи навбатии футболбозони дастаи Барқчӣ ва боз як имконияти дигар ҳаст ва чӣ давр ин фурсат аз даст меёбад Далиев. аллакай дар ҷаримагоҳ қарор дорад. паси заминӣ дар иҷрояш буд. пас ба дохили ҷаримагоҳ имконият барои иҷрои зарба ва ба туп расидан. ҳанӯз туп дар майдон боқӣ мемонад. боз як фурсати дигар, як зарбаи дигар, аммо шояд дар қисми дуюм бо кадом як тағйироте ворид кардан ба рақобат бозиашон тағйир биёбад. ислом зоиров аз пой афтид баъд аз бархурд бо дарвозабон. санаи такрорро мебинем ки ислом чӣ гуна ҳаракат кард. аслан нӯ ба туп нарасид дар ин ҳолат. садои штакидоварро шунидем. ирсол ба ҷаримагоҳ. вау, лати хавфнок буд, аммо туп аз паҳлӯи дарвоза гузашт. мезанад аз ҳамин ҷой зарбаи топдор андак дуртар аз дарвозаи дастаи ҳуҷуми навбати дастаи خود نگاه داشت و بسیار خوب از یک نفر هم گذشت. پس یو بخل جریمگاه اسلام ارسال جانب دلیف ضربه در اجرای او و گل. دلیف با زدن گل دست یافت کاپیتان دسته برقچی. زوری ضربه نبودم من. افساید فکر میکنم نبود. از بالای سر دروازه اینجا خط افساید حتی کشیده میشود. اکنون بیاد ببینیم. فرидун Дехонов дифогар, Искандар Орипов ними ҳимоятгар. офсайд гуфта мешавад. баъд аз интизориҳои тӯлонӣ ҳолати бисёр ҳам хавфнок. зарба рост ба қафаси синае. зарбаи навбати ҷониби дарвоза ва бисёр пасёнӣ имконият барои идома бахшидани ҳамла аст. ҳатто фурсат барои иҷрои зарба ва дарвозабон баргардон. зи дастаҳои Барқчӣ ва Саравшан. зарба ҷониби дарвозаи Саравшан ва гол. ислом зоиров ва задани гол даст меёбад. партов низ бисёр олӣ буд. дар ҳамин вазъият аз ҷониби ҷамшедзода ва ислом ҳам хуб истифода бурд аст. тӯр дар ихтиёри дастааш нигоҳ дошт. далиев суратафзоиро мебинем. пас ба дохили ҷаримагоҳ имконият барои Барқчӣ. зорбо ва гол. голасо Барқчӣ. вале ин дигар муҳим нест. муҳим ин аст ки ӯ гол зад ва голи зебо. болои ин зебогӣ боз як зебогии дигар аст. ин ки метавонад ин гол голи пирӯзиовар барои дастаи Барқчӣ бошад. ирсоли аз кунҷи майдон. зарба бусвар ва туп дар дасти дарвозабон. бинем аз 3 нафар аллакай гузашт ва касе пас додан намехоҳад. зарбаи навбатӣ дар иҷрои Азизбек Далиев. бо ҳамин дӯстони азиз акнун садои уштаки довари марказ баланд гардид ва корти зард ва сармураббии дастаи Барқчӣ дода мешавад.